Что? Я хотел все сделать по-другому. Подготовиться. Но теперь нет времени. Что сделать? И должна знать, что я люблю тебя. И прошу выбрать меня, а не его. Мада бисёр савол метане ки надорум ҷавоб мада ҳама тера бисёр салон мефурамоши надорум суни макама мара фақат фиреб мекунӣ ву бо дил ма миёви пастелда бо ҷангу разбор асали заҳрдор кайфи ма белда теранги нотаи баланд намераса овозам теранги дозаи баланд намераса манозам шикастим асос кад аҳволим асос буд мо ошиқи бадани ӯ шидум вақте ки белибос буд дастота дароз ки халос кумайда фаромӯшит кунам тера кор кунам айсан шикастим асос кад аҳволим асос буд мо ошиқи бадани ӯ шидум вақте ки белибос буд Сука, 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 ҳоли ёд мекунӣ мара сука, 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 ҳоли шод мешавам марам сука, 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 ҳоли ёд мекунӣ марам сука, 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 ҳоли шод мешавам марам суратота ҳамаша дарондум гуфти ёдам накӣ ёдат накардам биша даволам ки қадима датаи ғам намони хотирама кур кадамай наи сараканам полни ту равони ранги ови мактуби навистама медарони агар наздикут шавам мепарони пулси ма бе ту ҳаррӯз мешава ровни ширинай гапо талхай садо мабуда қафо мабудурум гапо биё мегуфту негуфтӣ дар вақтҳои зиқим набудӣ намегуфтӣ ма негрустӣ Сука, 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 ҳоли ёд